салом алейкум дӯстони азиз. Айни ҳол мо қарор дорем дар ФМС-и Сахар ва инҷа мардум бисёр ҷамъ омадагиянд, ҳама барои сертификат гирифтан ё умуман барои патент кардан. Ба ин хотир дар ҳақиқат рейдҳо бисёр буданд, дар ҳар як чиз тафтиш мешид, дар метроҳо бисёр манъ мекарданд. Мардум зиёд ҷамъ омадагӣ буданд. Ба ин хотир мо ҳам омадем. бисёриё фикр мекарданд ки мушкил аст. Не, мушкил нест. ҳамаш гуфтагӣ, як штрихҳо дарам даст мемонанд, патентша пулша месупорӣ, майда меравӣ мегзаришон. Иншоалло ки ягон қинӣ надорад. Ба ҳамин хотир хай насиб боша ина мо ҳам супордем, сертификат баромадамаша гирифтем, ҳама дахтара гузаштем. Пас аз 15 рӯз насиб боша меем мегиремша. Худованд нигаҳдортон боша. Мо ҳамин айдаҳани дараш мебароем. Шумо ҳам дӯстони азиз, касе ки патент надорад ҳатман биёянд, патентша бикунад. Худованд нигаҳдортон боша. Ва ҳамаи шумо барори кор, бачаҳои ғариб худтона эҳтиёт кунед.